Ина, бародаро, саломат бошед. Чоҳи Замзам, чоҳи Замзам, оби Замзам. Ина, бародаро, охирӣ омадам, бисёр обгирӣ омадам. Манам хайду баклашка оби хушрӯ гирифтам. Ана бине, бародаро, Замзам, мошалло, ҷои чоҳи оби Замзам анами ҷай натуральный ш, анами ҷай натуральный мегӯянд инҷара, натуральный ш Замзам. Ина, бародаро, кадоме ки наида боша, Замзам себо, чоҳи Замзам. Саломат бошем. Ҳама инҷо омада Замзам гирифтеста. Худованд ҳама шуморо насиби ин ҷои муқаддас гардонад, насиби инҷо гардонад, насиби нӯшидани оби Замзам гардонад. Панотон ба Худо. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарони азиз. Ҳамаи шуморо, барои ҳамаи шумо дуогӯ ҳастам, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ба хонаи муқаддаси худ ҳамаи шуморо насиб гардонад, ба ин ҷои муқаддас. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳамаи шуморо даъват ба ин хонаи худ бикунад. Салому алайкум, мардуми Тоҷикистон. Ман аз шаҳри Макка барои шумо, бародарони азиз, хоҳарон, апаҳо, кулли мардуми Тоҷикистон дуогӯи он ҳастам, ки Худованди бахшандаи меҳрубон аввало барои шумо тани сиҳат, баъдан ба хонаи худ меҳмон гардонад. Омин. Дуо мекунам, ки Худованд бахшандаи меҳрубон фарзандои шуморо насиби ин ҷои муқаддас гардонад. Дуо мекунам, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ояндаи фарзандои шуморо, фарзандошро Худованд насиби ин ҷо бигардонад. Омин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дуо мекунем, Худованд бахшандаи меҳрубон ҳар нафаре ки моро мешиносад, ҳар нафаре ки моро медонад ва ҳар нафаре ки ҳамроҳи мо кор мекунад, дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон аз Яздони пок барояшон сиҳативу саломатӣ ато бигардон. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон падару модарашонро насиби ин ҷо бигардон. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ин бародарони маро, ин хоҳару апоҳои моро, ин модарони моро насиби хонаи худ бигардон. Дуо мекунем, Худованд бахшандаи меҳрубон кулли муъмину мусулмонро барои рост, барои иҳдина сирота мустақим ҳидоят бигардон. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон охирати ҳар кадоми онҳоро обод бигардон. Бирахматика. Салом, бародарони азиз. Ҳама вақт мо дуогӯи он ҳастем, ки Худованд сиҳат саломат шуморо нигаҳбон бошад ва бароятон кушоиши кор ато намояд. Мо ҳама вақт дуогӯ ҳастем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон чунин дӯсторо барои мо зиёд гардонад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон файзу бараката дар хонатон зиёд гардонад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ин бародарони ман, маро ки мешиносанд ва нафароне ки моро тамошо мекунанд, бародарони мо ҳастанд, хоҳару апои мо ҳастанд, Худованди бахшандаи меҳрубон меҳмони хонаи худ бигардон. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон барояшон тансиҳатӣ, хонаободӣ, файзу баракат ато бигардон. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳар қадами онҳоро муборак бигардон дар ин ҷо.